Нафароне, ки дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидка тон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Renderforest.com. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо як мавзӯи муҳим аст, ки тааллуқ дорад ба ҳама нафарҳое, ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Яъне ки бисёре аз муҳоҷиро ба мо савол медоданд, ки оё вақте ки дар дохили Россия қарор дорӣ, дар давраи беморӣ патент буд мешавад, патента чӣ хел продлить мекунанд? Мо дар ҳамин бора камтар суҳбат мекунем ва чизе гуфта шудагие мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия ба шумо мефаҳмонем. Бо диққат гӯш кунед. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ? Пас ба шумо Соф Савдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд, ва ё капсулаи Алҳадая, ба Соф Савдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо Соф Савдо бошед. Офиси Соф Савдо дар Питер ва Москва. Бисёре аз шаҳрвандони хориҷие, ки муҳлати эътибори патентро барои кор дар Федератсияи Русия ба анҷом расонидаанд, саволҳо пешниҳод мекунанд, ки агар муҳлати эътибори патент ба анҷом расад, чӣ гуна бояд патентро пас аз 12 моҳи кор дар Федератсияи Россия тамдид кунем, ё барои барқарор кардани патент тарк кардани Федератсияи Россия ҳатмӣ аст ё ин ки не? Агар муҳлати эътибори патенти ҳар яке аз шумо, ки дар Россия қарор дорен, ба охир расида бошад, шумо метавонен, яъне ки вақт дорен, патенти меҳнатии худро дар Сарраёсати корҳои дохилии Федератсияи Россия, яъне ки ФМС, тамдид кунед. Метавонем бе убури марз, бе тарк кардани Федератсияи Россия патенти худтона продлить кунем. Ва инчунин ногуфта намонад, ки барои ин ҳуҷҷатҳои заруриро барои тамдиди патент ҷамъоварӣ кунед ва бастаи тайёрро ба Сарраёсати корҳои дохилӣ, яъне ки ФМСи маҳаллии зисти худтон пешниҳод мекунед. Ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин е, ки дар ҳоле шумо патентона продлить карда метавонед, ки агар як моҳ пеш аз будшавиш ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ кунед ва ба ФМС пешниҳод кунед. Дар ҳоле ки агар мақсад патенти шумо буд шида бошаву шумо баъд бигӯед, ки патента продлить мекунем, дар ин ҳолат қонунгузории Федератсияи Россия иҷозат наметиҳад, то тарки Федератсияи Россия накунӣ. Ба ҳамин хотир ҳар нафаре, ки дар дохили Россия қарор дорад ва савол медодем, ки чӣ гуна патентмона мо продлить кунем, оё метавонем ё ки наметавонем бе убури марз, албатта ки шумо бе убур кардани марз метавонед патенти худтона продлить кунед. Ва ҳамин чиза ба назар бигиред, ки бояд 30 рӯз пеш аз буд шидани муҳлати патенти худтон шумо аллакай ба ФМСи ҳамун маҳаллии зисти худтон муроҷиат кунед. Ҳуҷҷатҳое, ки шумо барои продлить кардани патентон бояд ба ФМС пешниҳод кунед, и корти муҳоҷиратӣ, шиносномаи байналмилалӣ, ба қайдгирии муҳоҷиратӣ, тарҷумаи нотариалии тасдиқшудаи шиноснома, шаҳодатнома оид ба донистани забони русӣ, шаҳодатномаи муоинаи тиббӣ, муроҷиати корфармо, нусхаи шартномаи меҳнатӣ, ҳама мудохилот барои супоридани андози даромад аз рӯи патенти кӯҳна, полиси суғуртаи тиббии ихтиёрӣ барои соли оянда. Ҳамин ҳуҷҷатҳое, ки мо номбар кардем, ҳамин чизҳоро шумо барои продлить кардани патенти худтон ба ФМС пешниҳод мекунед. Вале бо як бори дига ба шумо хотиррасон мекунем, ки 30 рӯз пеш аз буд шидани патенти кӯҳнатон шумо бояд ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ кунед ва ба ФМС пешниҳод кунед, то патенти шумо продлить карда шавад. Дар идомаи навор як ахборота пешниҳоди шумо мегардонем, ки оиди қоидаи берун бурдани кӯдакон барои хориҷиҳо дар Федератсияи Россия шадидтар шуд. Ҳукумати Федератсияи Россия қонун дар бораи тартиби сафари кӯдак ба хориҷ дар сурати ихтилофи волидайнро ислоҳ ва тасдиқ кард. Ҳамин тавр, дар таҳрири нави қонун, ки онро Комиссияи ҳукумат оид ба фаъолияти қонунгузорӣ тасдиқ кардааст, тартиби убури марз аз ҷониби кӯдак дар сурати ихтилофи волидайн шадидтар шудааст. Ҳамин тавр, агар волидайни хориҷии кӯдак барои Барои манъи убури марз пофишорӣ кунад, кӯдакро бо худ ҳам ба дигар давлат бурда наметавонад. Дар ҳамин ҳол, волидайне, ки шаҳрвандии кишварро дорад, дар сурати манъ кардани убури марз барои кӯдакаш ҳақ дорад тифлро бо худ барад. Ба фикри муаллифон, ин ислоҳот барои ҳимояи ҳуқуқи кӯдакони рус дар сурати ихтилофи волидайн пешбинӣ шудааст. Дар ҳамин ҳол, агар ягон зиддият байни падар ва модар вуҷуд дошта бошад, пас ҳеҷ гуна ҳуҷҷати иловагӣ барои сафар бо фарзанд лозим намешавад. Хабари навбатии мо оиди дар Тоҷикистон тиҷорат бештар мешавад. Тоҷирони 13 минтақаи Узбекистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд. Дар Душанбе форуми соҳибкорони Тоҷикистон ва Узбекистон бо ҳузури 100 нафар намояндагони доираҳои тиҷоративу Узбекистон аз 13 минтақаи ин кишвар баргузор гардид. Ахиран дар шаҳри Душанбе беш аз 100 нафар намояндагони доираҳои тиҷоратии Узбекистон аз 13 минтақа, аз ҷумла аз Самарқанд, Сирдарё, Бухоро, Намангон, Фарғона, Хоразм, Андиҷон, Навоӣ ва Тошканд дар форуми соҳибкорони Тоҷикистон ва Узбекистон иштирок намуданд. Тибқи иттилои Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон, форуми мазкур дар доираи сафари расмии дарпешистодаи Президенти Ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон гузаронида шуд. Гуфта шудааст, ки ба ҳайати Узбекистон дар радифи соҳибкорон ҳамзамон намояндагони ҳукуматҳои шаҳрҳо ва вилоятҳои Ҷумҳурии Узбекистон шомил буданд. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дига ба миён омад, дар комментария саволҳои худтонро пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана ҳатман фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, Худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.